салом дӯстон, инак хонаи навбатии мо дар шаҳри Вахдат пеши доми Ситора. Касоне ки мехостанд хонаи худ дар Вахдат дошта бошанд яки он ҷо зиндагӣ доранд мехоҳанд хона бихаранд, марҳамат кунед, беҳтарин вариант бо ремонти замонавӣ дар омада зиндагӣ мекунед. хона 10 ошона буда дар 10-ум этаж қарор дорад. ду хонагаи палнатсеннӣ, лифт дорад, садику мактаб ҳама чиз дар наздикӣ қарор дорад. ҳамагӣ бо нархи 460 000 сомон. Барои муроҷиат ба рақамҳои зерин тамос гиред. Марҳамат кунед.